ба матн мондани ҳар гуна нишонаҳо. барои мондани ҳар гуна нишонаҳое ки дар тугмачаҳои клавиатураи мо мавҷуд нестанд, мо вкладкаи вставкаро пахш менамоем ва аз он ҷо тугмачаи символро пахш менамоем ва аз рӯйхати пайдошуда дуругии символеро пахш менамоем. дар натиҷа дар экрани компютери мо равзанаи символ пайдо мегардад. дар ин равзана нишонаҳое ҳастанд ки чӣ хеле ки мо гуфтем дар тугмачаҳои клавиатураи мо нестанд, яъне бо пахш намудани тугмачаҳое ки дар клавиатура ҳастанд, ин нишонаҳоро мо мумкин ки ба даст наорем. масалан калон ё хурд, ё фарз мекунем параграф. барои мисол, барои мондани ин нишонаҳо нишонаро интихоб намуда ва тугмачаи вставитро пахш менамоем. ҳамин тавр мо дар ҳуҷҷати худ ин нишонаро мегузорем. ин ҷо мо метавонем шрифтро иваз намоем, яъне дар шрифтҳое ки ин ҷо мавҷуд ҳастанд, мумкин баъзе нишонаҳое ки ба мо дар кор ҳастанд, аз ин ҷо дастрас намуданамон мумкин мебошад. агар мо хоҳем ки ягон нишонаеро ба тугмачаҳои компютери худ муқаррар намоем, тугмачаи сачитани клавишро пахш менамоем. масалан интихоб менамоем нишонаи параграфро ва тугмачаи сачитани клавишро пахш менамоем. дар катакчаи нови сачитани клавиш қарор гирифта тугмачаи Ctrl P-ро пахш менамоем. тугмачаи назначидро пахш менамоем ва тугмачаи закритро пахш менамоем. тугмачаи закритро пахш намуда равзанаи символро маҳкам менамоем. акнун ҳангоми пахш намудани тугмачаҳои Ctrl бо ҳамроҳии ҳарфи P мо нишонаи параграфро ба даст меорем. яъне чӣ тавре ки мо ҳарфҳои тоҷикиро ба тугмачаҳои клавиатура муқаррар карда будем, ҳамин тавр мо метавонем нишонаи дилхоҳро ба тугмачаҳои дилхоҳи клавиатураи компютери худ муқаррар намоем ва ҳангоми пахш намудани ин тугмачаҳо дар якҷоягӣ мо нишонаи дилхоҳро ба даст меорем. ин ҷо боз тугмачаи автозаминам мавҷуд аст. вақте ки онро пахш менамоем, дар ин ҷо рӯйхати баъзе нишонаҳое мавҷуд ҳастанд ки бо пахш намудани баъзе тугмачаҳо ба даст меоянд. инро шумо метавонед дар дафтари худ навишта гиред ва ҳангоми дар кор шудани ҳамин нишонаҳо метавонед маҷмӯи ҳарфҳои дар ин ҷо нишон додашударо чинед. масалан барои нишонаи мавҷударо чидан, масалан s дар даруни давра, мо бояд пахш намоем қавс кушода s қавс пӯшида. дар натиҷа ҳамин нишона ҳосил мегардад. ё ин ки фарз мекунем ҳанин нишона бо пахш намудани
دو نقطه قوس شده، یعنی ما میتوانیم صاحب همین نشونه گردیم. ما برای سنجش میبینیم کمتر اندازه شرفت رو کلانتر میکنیم برای که کلانتر بینیم. قوس کشوده حرف اس قوس پوشیده. برای چی این نشونه حاصل نشد؟ برای که ما در زبان روسی قرار داریم. میگذاریم به زبان انگلیسی و بار دیگر میچینیم. مانا خیلی که شما شاهد بودید قوس کشوده اس کای انگلیسی و قوس پوشیده، در نتیجه اس در درون دوره حاصل شد. یا اینکه دو نقطه و قوس کشوده. همین طور ما با پخش نمودن حرف‌های در اینجا نشان داده شده، نشانه‌های موجود بوده رو صاحب میگردیم. همینطور شما چطور ماندن نشانه رو در متن حجت خود آموختید. با همین درس نوبتی ما به آخر رسید.